ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза оиди тозатарин ва беҳтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем ва пеш аз сар кардани навор дӯстон аз шумо хоҳиш мекунем ки хиди ҳозир дар канал обуна шуда дар навор лайк монен. ин кор вақти зиёди шуморо намегира, не ки барои пешравии канали мо кӯмаки хеле калон мекуна. раҳмат. имрӯз хабар пайдо шуд ки ғолиби муҳорибаи Нейт Диаз ва Леон Эдвардс довталаб барои камарбанд мешава. оиди ин чиз худи президенти UFC Дана Вайт хабар дод. биён суханҳои Вайтро гӯш мекунем. Колби Ковингтон довталаби рақами 1 аст. мо ба Масвидал як имконияти дигар танҳо ба он хотир додем ки ин чиза худи Усман хост. муҳорибаи Ковингтон ва Усман яке аз беҳтарин муҳорибаҳое буд ки ман дар ҳаётам дида будам. барои ҳамин Ковингтон аниқ довталаби рақами 1 аст ва ин муҳорибаи навбатие ҳаст ки мо ташкил мекунем. аоиди муҳориба байни Диаз ва Эдвардс боша, ғолиби ин муҳориба баъди Колби Ковингтон барои камарбанд бо чемпион вомехӯра, гуфтааст Вайт. хотиррасон мекунам ки муҳорибаи Нейт Диаз ва Леон Эдвардс аллакай шаби 13 июн дар турнири UFC 263 баргузор мегардад ва сеюм муҳорибаи асосии турнир мешавад. ҳамчунин ин муҳориба 5 раунда мешавад ки дар таърихи UFC чунин кор бори аввал шуда истодааст. одатан муҳорибаҳои асосӣ ё ин ки муҳорибаҳои унвонӣ 5 раунда мешавад. аммо муҳорибаи Диаз ва Эдвардс на муҳорибаи унвонист ва на муҳорибаи асосии турнир аст, аммо ташкилот ин муҳорибаро 5 раунда карданд. дӯстон, ба фикри шумо Нейт Диаз сеюм рақами рейтинг Леон Эдвардсро шикаст дода метавонад ё не? метавонед фикротона нависен. чемпиони UFC дар вазни миёна Исраил Адесаня оиди визави Ҳамзат Чимоев ба Камару Усман фикрҳои худша баён кард. биён суханҳои чемпионро гӯш мекунем. гӯш кунед, ман бо хурсандӣ даҳони Ҳамзатро маҳкам мекардам. ӯ як миқдори хайбро истеъмол кард ки фуруд бурда наметавонад. агар ягон мӯъҷиза рух диҳад ва ӯ то муҳорибаи унвонӣ дар вазни миёна биёяд, ман бо ӯ вомехӯрам барои ӯро ба нокаут роӣ кардан. ман чунин ҷангвари беҳаёро бори аввал мебинам. ту як-ду ҷангвари сустро задӣ ва фикр мекунӣ ки ту шоҳи UFC шудӣ. мағлубият ӯро шахси хоксор мекунад. ӯ ҳоло то он ҷой расидагӣ нест ки тарафи бародари ман Усман суханҳои ноҷоз занад. Камару ӯро бе ягон проблема пачақ мекунад, гуфтааст Адесаня. хотиррасон мекунам ки чанд муддат пеш Ҳамзат Чимоев дар саҳифаи худ ба Камару Усман муроҷиат карда гуфт ки ҳамаи шумо мағлуб шудагинд, аммо боша мағлубият надорам, барои ҳамин ман чемпионам. аоиди Адесаня боша ӯ муҳорибаи навбатии худро шаби 13 июн дар муҳорибаи асосии турнири UFC 263 зидди Марвин Виттори мегузаронад. дӯстон, шумо муҳорибаи Ҳамзат Чимоевро зидди Камару Усман дидан мехостен ё не? метавонед фикротона нависен. аммо боша ҳозир ба шумо якчанд хабарҳои кӯтоҳ оиди ҷангварони тоҷик мерасонем. имрӯз хабар пайдо шуд ки варзигари бебохти тоҷик Сарвар Ҳамидов бо рекорди 11-0 моҳи август ба қафази IMC Fight Night бармегардад. ҳозирачна номи рақиби ӯ муайян шудагӣ нест, аммо ташкилот ваъда дод ки рӯзҳои наздик номи рақиби ӯ маълум хоҳад шуд. ҳамчунин боз як варзигари дигари тоҷик Раҷабалии Файзиддин бо рекорди 6-4 муҳорибаи навбатии худро рӯзи 18 июн дар турнири Eagle FC дар Қазоқистон шаҳри Алматой зидди варзигари узбек Дадахон Ҳасанов бо рекорди 10-6 хоҳад гузаронд. мо ба варзигарони тоҷик муваффақият орзу мадем. дӯстон, ҳатман дар канал обуна шуда зангулачаро пахш кунед то бозидид хонободу сарбаланд бошед.